салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. имрӯз бо дар шаҳри Душанбе кӯҳна бозори Саховат қарор дорем. имрӯз ба шумо нархнаваҳои мебелҳоро гап мезанем. дӯстони азиз, кадомтон дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед. ягон нарҳои ягон чи дар кор боша, ба комментария нависед. ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат, ай шумо боша. якта лайк дӯстони азиз. рафтем. Шумода инами комплект спалниш бо поставкаш тримош хати нависагия 5050 сомон. И баландиш 280 будай, паҳмиш 240 будааст. бо трима дора, оина дора. мехи шуруак бо бидоставка арзонтар када мета. ҳоз номерошо наменависем. тувкаш дурнуш нахи бевая кор кардага нормальный ҳама чизи 600% аст. ҳар дута ҳоз дурнуша гам мезанем вуҷуда. дурнуш болода якта чи дора холе. Ямин дута. Ина камтар ҷойш танг буда, ина ай дурнуш ай дур гирифтестем. Ина дурнуш. Ина тримаш. Бо оина омастай гуфт, ҷошта намедонам, ози надидам оинашо. Инами оинаш иҷада будааст. Инами сафед комплект. Инаш фанели хеле рӯшнои тайёр кардаги нав шурӯ. Яки чанд буд? 120 ба 2 ҳай хеле паҳмиш 120 баландиш 2 метр аст. Не дурнуша гап мезанем. тортнура ина бо ду намудая ранг вайш светш айн ду намудая ози дуюмгишам съёмка мекунем, рангиша оз гап мезанем. ин нарх чанд буд? 1100 сомон бо арзон мешава. бо доставкаш қатӣ. агар доставкаш на доставка қатӣ арзон намеша, агар бе доставка арзонтар када мета. навоз номероша описание да менависем. ина гуфтагимон свети дигареш ими хишрута тофтесам. инҷа нархоша нависем. бо ина шифонерои калон хеле ручной 220 ба 120 1300 сом. бо доставкаш қатӣ. бе доставка арзонтар када мета. набу чанд намуд свет шаста иҷа. на як ду чанд намуд свет дора. ҳамаш як размер аст, стандартный размер. я дурнуш дурнуш оз мепушоем. мехилмонем. дурнуш набо яктаи дигарш, набо яктаи дигар майдатараш 2 ба 120 950 сом. бо вай боша бе доставка арзонтар када мета. номерошоно менависем. инамик 220 сай инамик амо гуфтагимост. чанд намуд аст. ме дӯстони азиз, ин съёмка кардем ҳамаша. бо доставка вай мекуна. хеле заказ хатиам тайёр мекуна. залогша метем тайёр мекуна. хеле чӣ хеле размер боша шумода ҳамун хеле тайёр карда мета. ино саломат бошед. ина дӯстони азиз, бо яктаи дигар спални холи тоқа
1800 сум гуфтаиса. Бо арзон мешава вайш қати нами матрасаш ҳафак. Ин куна бозор да не бо як таи дигар. Ин нав нест, ирам истифода бурдаги? Istişoda bulacak, İşan nava. Ин дисплейша нав мондаги, ин истифода бурдаги, соз кадаги. Нархиш Tersayı lan Azor Pansat Sinan bu arzun. 1500 самон гуфтаиса ина. Бо арзон мешида. Тоқай мо гинами чи қарор дорем ина крислао. Ина миндита крисла як чи дора поставкаш қати 4500 сум гуфтаиса ина чанд намудаш аст ина ҳамун нарха ино ҳамун нарха ина 4500 сум ина поставкаш ина датага чи хира гирифтиса бо чорунгиш ина бо як чизи дигар дӯстон ина спални ду этажа детский да ина мин тагишта китобмонок шуваваёш ҳастай ина мин иш дим этажша ина инам хеле мефоя ҷоиш тангтар буда камакак раён съёмкада камтар хиҷдеса ина кунҷи хонада местенам хеле ин дарози шози инам хеле истодагия ина мина бо дигар гирифта мешава один лейк снимат мешава ина ай тарафш гирифтим ина ями бо иҷода либос кашовкунакшам ва шаванса ина шифонерчаш нархиш 2500 буда бо арзонтар када мета 2500 самон матрасиш хеле медицинския матрасиш ина дӯстони азиз ҳозир нишондодагии меблиҳо инами номерда занг мезанед ё падзаказ тайёр карданӣ боша инамино тайёр мекуна инами номерда занг мезанед ина дӯстони азиз бо яктаи дигар комплект ва спалник шифонер поставка трима дора инами якта гам мезанем ина спалниш инами столчаш қати инами поставкаш ҳамаш комплект хушрӯа дӯстони азиз ина дӯстон общий комплект 10000 гуфтаиста бо арзон мекуна гап мезани худто номерошон описанида менависем ин дигар магазина ина дохили шаҳр бошад доставка установкаш ҳамон дурунушда 10000 яктар дигар инами гарнитури спални общий комплект 240 220 ба 240 инами поставкаш инами спалниш ина ойнаш тримаш хатина ойнош што буда инами шифонерам ина дароништа омадеста ин шифонер 3000 гуфтаиста инами ҳамон доставкаш хати ва хати ина друнуш ина и друни ида каб назадем инами друнуша мекушоем ина друнуш 1 2 3 4 5 мепишем иша мекушоем پنج هزار سومون با نمرهشون رو می نویسیم گپ میزنیم با خودشون قطعی یک چیز دیگر دوستان
800 сум гуфтесак. 80 ба 130 буда инами. 80 комплект стулош хати 800 сум. Небо як детский спальни дигар 1500 гуфтеса ба арзонтар меша гуфтеса. Яъне матросои нав хеле истифода бурдаги ва фикрам чизоша. اینا اوزی سیومکا داد اوزی نشون دادگی چیزا اینا میبیلو اینا می نمورده زنگ میزنین دوستان اینا نمراش نه یک гарнитури дигар 1500 сум будаи. хеле дарозиш ба фикрам 4.5 гуфтес, баландиш 220. бу чизои дигар ин хонтахтаҳои дигар ина бо нархоша нависагия инҷада 270 сому 75 ва 130 ина ишам ҳамон размера ина юш 380 сому 1 ба 150. бо ина чанд намуду хеле светош ҳаст. ина куна бозор омадем гуфта ҳама чиза сёмка каде истем. ина соҳибишам нест набуда иҷада. ина инамҷа нархша нависагия 850 сум нависям. чизи дар кӯрӣ боша ина ништа нархаш нест. сай 750 сум хеле детски дуин 750 сум. ина дӯстони азир кухни гарнитур хеле дарозиш 240 буда. нархаш 2000 доставкаш хати вай хати. ина бо иҷада хеле спални дуэтажа вай ҳастай 1700 сум хеле нава. ино ина инамҷадам чанд намудаш ҳастай. кухни гарнитурои хушрӯак гирифтем. ина гулош хеле хушрӯ омадагия. инами 2000 гуфтаиста. хеле дарозиш 240. ин дарунаша як бор мекишоем поёнгиша. инами 2 этажа хеле мақсад яктаиш тоқа не якта дидара якта тоқа бо дута якта дидара буда. инами чанд намуд цветош ҳаста. инами ҳастай инамҷа бо ҳастай якти дигар инамҷодем ҳастай. инами ҳам размер хати инамиш ина ҳамаш инами як хел стандарт вай қати. инамҷада бо якти дигар хеле гарнитур спалник комплект буда хушрӯ буда. барои ҳамон инҷадам якта гирифтестем. ҳамҷодам хеле ина
тримор, спалниш, подставкаш, гарнитур. Ина баландишам хуш. 220 ва 240. Дурнуш сеф души. Ина маҳкам кадаги. Дурунда сеф душди. Кувайтар мадашди дурнушда. Гарнитуру седара. Креслои комплект. 200. Креслои комплект. دوستان از رزمیر شکم میدونم اینمی چیزش بلندیش 60 بوده بلندیش 60 تا 30 اینه 30 طرفش 240 بلندیش گفتم اینمی پایونگیشه اینمی کریشکش 60 بوده بلندیش 80 بوده بلندیش اینا دوستان عزیز امروز نوار گرفتگی ما همیقه چیزا بود ای ما حرکت ای الله برکت ای شما باشه یک تا لایک دوستان عزیز سلامت باشید